Ассалому алайкум, бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Суроб ҳастам дар хизмати шумо. Имрӯз рӯзи якшанбе аст, қарор дорум дар бозор якчанд мошино ҳами беҳтарина ба навор гирифтагим, тамошо кунем. Фақат дастгиро, бародаро, хоҳиш мекунам, дастгиритон суст шидагай. Дар наврои мо лайкҳоро дариғ надорен, фикротон оиди нарх наво ҳатман бинависонед. Он нафарое ки мехоҳанд ба граница рафта биёянд, намедонед ба кадом компания муроҷиат кунед, компания кай Хуршед бародари худмона дар хизмати шумо ҳастай. Бо нархи арзон шуморо буда меорад. Номерош дар рӯи экран ҳастай. Ҳатман ай номи канали Автолайф гап занем, бо скидка мекунад. Саломат бошед, мегзанем ба тамошои видео. Лайкҳоро ҳатман бигзорем, бачаҳо. Рафтем. Марамат, Мерседес Бенз, кузовҳои 213 май, бародаро, е 200, солуш 2018, тозашай. Тамошо мекунем. Марамат, касои да маъқул мешавад. Номраи ака дар охири видео ҳастай, метавонед занг бизанед, харидор аниқ бошем, боз барои шуморо бештар маълумот. Марамат, синагаи тарафам тамошош кунем. Салом шак мегирем, салом шак як тамошо кунем. Просто визалаи бадай. Ена монитори калон. Салонош. Хуб, старт-стоп, автомат, бор компютер, климат-контроль, охлаждение, массаж, полный наворотай. Як пешам мегум, як пешам тамошош кунем. Марҳамат, салонуш объёмуш ду буд, панҷта камера. Чанд сумака нархаш? Хуб, 450 ҳазор, бо муомила доране. Хуб, номро ака мемонем, номро телефон тамигӯ ака. Чизе ки 2023 дорам, меам дубар. Комплектацияш фулай, масад полный наворот. Номро телефон тамигӯ акамоне. 907 907 77 77 45 44. 45 44 занг мезанен, барои шумо раво бештар маълумот метаҳанд. Харидори аниқ бошем, бо мошина менай пеш мебинем. Ассалому алайкум, бародаро ва подписчикони канали Автолайф. Инҷо олами чехолҳо аз магазини Автолайф аст. Барои тамоми намуди мошинҳоро чехол дорем. Поликтон мефурад, чехол ва палаткаҳои сифати беҳтарин овардагием. Нархҳо дастрас, доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистона дорем. Номерҳо дар рӯи экран аст, дар ватсапи мо метавонед муроҷиат намоед. Биё ту ба Автолайф, пулот намешава ҳайф. Мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. Сифат дар ҷои аввал аст, Автолайф бо шумост. Саломат бошед. Марамат, бародарон, Лексуси RX 350, солус 2011, объём 3,5, бензин, Америка, номерош подарка. Ҳуҷҷат тонировкаш ҳаста? Хоб, як сол ҳуҷҷат тонировкаш. Салон шамоз як мегирем, тамошо кунем, бародарон. Салон сиёҳ, кожа, электропакет, обогрев, хуб, автомат, старт стоп, ама наворот кор мекунад. Марамат, ина агар пешам тамошо кунем. Чанд сумака нархи? 235. Хуб, 235 ҳазор. Номери ака 93 507 39 40. Занг мезанем, барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Марҳамат. Номери худтон ҳамон? Варианти алиши дорӣ, фақат сум? Фақат сум. Каролаи се боша мешавад. Я он Карола се ҳамоша алишам мешавад. Опел хэтчбек, бародарон, 96 сола, 1,6. Ина як тамошо мекунем. Чор диска, системи баллон соз. Газ, бензин я? Бензини холия? На, баллонаш нав буда, ки чор баллон нав дошта. Дарои ахивш ручной. Чорта дар жунаи, коробкаш механик. Ана 309 000 пробег. Чехол, салонаш тоза. Чанд ҳафта сирака? 37 бо муомила мешавад. Номро чандай? 933 07 07 42. Ина марҳамат, занг бизанед, када қатиш муомила кунед. Фақат сум варианти алиш, фақат сум қатӣ. Ина марҳамат, занг бизанед, бо қатиш чахчах кунед. Ина Нивои нав омадаи, бародаро, 2022 сол, объёмаш 1,7, 180 ҳазор сомон. Ина як тамошо мекунем. Ҳама набуд чира дорам, бародаро, кондитсионер, ҳамаш 100% кор мекунад. Электропакет, коробкаш механик, кондитсионер, ҳама чӣ дора. Состояние зур, 2022 сол, 1,7, мошинчои нав. 006 чорта нӯҳ нол нол. Занг бизанам, қатиш муомила кунам. Тойота Румион, бародаро, эскашай, 2007 сол, объёмаш 1,8, вагонай. Ина як тамошо мекунем. Состояние баллонаш. Чанд та гуфтиша? 83 ҳазорон. 83 ҳазор мега. Бо муомила мешавад. Чорта электропакет, коробкаш автомат, монитор дорад, старт стоп, юрош асасан зур, тозаак, вагон. Ама ин номро 550 77 65 65. Ина марҳамат, занг занед, када қатиш муоина кунед, бо арзонам мекунам. Ина Опел сотка, бародаро, состояние беҳтаринаш, 99 сол, 1616, амо объём неахидиш. Як тамошо мекунем. Солона тонировка дорам, 5 моҳ ҷад солона тонировка. Состояние баллон, чор дискаи заводской, краскаш навай. Як тамошо мекунем. Салонш тоза. Дарои хиш ручной. Пешош электропакет, коробкаш механик, чехолои нав, салонш тоза. Алло. 550 77 65 65. Иша чанд та гуфтеси, ака? 52 000. Бо муомила мешава охи? 52 000 мега, бо муомила мешава. Ина марамат занг бизанед, қатиш чахчах кунед. Нива Шевролет, бародаро, 2007 сол, объёмаш 1,6, бензини холӣ. Ина як тамошо мекунем состояние бародар. Я 5 моҳ дига ҳуҷҷат дошта, мега. Состояние соза, краскашам бад нест. Хорош, ручной. Мотор шабо камчу мегирем. Пешош электропакетай, коробкаш механик, дута чи дошта бо. Чанд гуфтеса ира? 47 мегем, савдо мешавад. 47 бо муомила мешава. Номротона мегӯед? 985 985 27 27 75 33. 75 33. Ина марамат занг бизанед, када қатиш муомила кунед, бо арзонам мекунад.